ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хонатиҷа, мардуми дурои ватан. Имрӯз 12 марти соли 2025 сол шумо дар канали Хонатиҷа қарор дорем. 6 дона хона навор кардем, баъри шумо то охир тамошо кунен. Навора бо диққат, хонаҳое ки маъқултон мешавад, баъд худошона занг занем соҳиб боша, маслиҳат карда маъқул боша бирем бихарем бачаҳои азиз. ва дӯстон барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. Шумо дорои замин, мошин, хона, квартира ягон техника пард бошед, агар дар WhatsApp мо суратошо ҳамроҳи маълумотошро роӣ кунед, навори бадна реклама карда фурӯшта мегузорем. Дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram реклама мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат карда фурӯхта метавонем бачаҳои азиз. Навор дар лайкҳо рамонен, дар канал подписатсия кунен. Чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша, агар роӣ кунед, фақат рекламаи фасонаш карда фурӯшта мегузорем. дар аму комментара ҳатман нависонен аз куҷо то чанд сума хона дар кор. мо аз рӯи комментҳо шумо навор мекунем ва ҳамаи шумо тамошои фароғат эълонамо сар мекунем. аввалин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон дӯстон. квартираи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ доми 14 этажа дар 10 этаж қарор дорад. як комнатаи 64 квадратный метр. сохтмон дар аввалин этаж қарор дорад. мақсад котлован нав хесисай, нархшам арзонтаракай. як комнатаи 64 метри квадратӣ. маълумоти бештар дасти WhatsApp мегузорем, занг заред. дар пеши дом мактаб, масҷид, садик ҳастай. бино дорои дуто лифт мешавад иншоаллоҳ. хоб наздики зубной. хулас ҷои обод бардор азиз, дар ҷои обод қарор дорад. иваз ба мошин ҳам мешавад, болоиш сумтиян, агар хел ба суми тоҷикӣ ҳозирашта 190 000 сомон меган, ки боз арзониш карда мешавад. аз номи канали Хонатиҷа марамад ҳозир занг бизанен, маъқул боша бигирин ша. хоб дӯстон, чӣ қадар метавонен аму комментариҳоро пур кунен, аз куҷо то чанд сума хона дар кор, замин, мошин, квартира дар кор. хулас ягон мол маҳсулоти фурӯшиам боша, агар оиди иноам муроҷиат кунен. худо хоҳад дар YouTube, TikTok, Instagram, дар канали Саудо ТВ Хонатиҷа ҳаракат мекунем ки без посредник фурӯхта битем дӯстон азиз. ва дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе. хонаҳо фақат аз Душанбе дӯстон азиз. як комната дорои 1 сотих замин, 102 микрорайони шаҳри Душанбе. фақат аз Душанбе навор кардем, тамошо кунен. нархш 193 000 сомонӣ. WhatsAppшон 2480 занг занен. як комнатаи 27 квадратный метр дӯстон азиз. об свет ҳастай, техпаспорт дора ва канализатсияи шаҳрӣ дора. 102 микрорайон, калсавои таксиҳои ҳисори шаҳри нав. ҳавли обши хоб як хонааш қатъи фурӯхта мешавад, дар ҳамин пул арзон намешавад. охири нархш 193 000 сомонӣ. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Парсиёз мегӯяд, ҷамоати Садиддин Айнӣ. 150 000 нархш, 5 сотих, 2 дархона ва як калидор. дасти WhatsApp номероша гузоштем. ремонти хона нав, об свет ҳастай, ҳавзи обам, мақсад амо ҳавзи об дорад. ҳуҷҷатҳо 100%, анҷому хона баня ҳуҷҷатхона дора. гирди хона маҳкам, дарвоза дора. мактаб, магазин, масҷид наздикай, манзили созай. хулас айраҳи калони Душанбе Қурған 100 метр дарунай. чӣ хеле ки дар видео дидастен, ремонтҳои хона бад нестай. хушроак ремонт кардагӣ. нафарое ки хоҳиши харидорӣ дорен, 150 000 сомониш мега. марамад дӯстон, занг занед. ҳаррӯза наворои мора 70-80% меҳмонҳо тамошо мекунен. лайкҳо рамонен, абратски подписатсия кунен, далши навора тамошо кардан гирен. мегзарем ба чормин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, дар рӯбарӯи заправкаи Газпром мега қарор дорад. 2 комната масоҳати 2 сотих замин,
дар поёни заправкаи Газпром болои бозори Кушониён роҳи Душанбе Хуҷанд. Маълумоти бештар бо телефон 3040 ахириш рақамҳои ватсапи соҳибмулкай. метонем боз маълумоти бештарша бигирем. 325000 сомонӣ мега. хулас хоҳиши харидорӣ дошта бошем, занг зарем бача азиз. поёни заправкаи Газпром будааст. ду сотих масоати мақсад Душанбеда ко фикр мекунем ки боли мени, чунки дохили шаҳр нархҳо бениҳоят қиматай. вақти сотих зиёд шид, нархҳо боз қиматтар шудан мегирад. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. яккомната квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, 6 этаж, як ҳуҷраи 30 квадратни метра. хоб мансарда қарор доштааст, об свет дора, техпаспорт дора, ремонт дора. политехникум 100 метр поён мега. аз политехникум 100 метр поён. нархи ахир шаймондагиш дига савдо намешава. 310000 сомонӣ дӯстон азиз. хулос чӣ хеле гуфтем, дар мансард қарор доштааст, 6 этаж, последний этаж, 30 квадрат метри, як ҳуҷрага, 310 та. марҳамат дӯстон, боз маълумоти пурра аз соҳибмулк дастрас бикунем. шашумин хонаи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар 4 этаж, 35 метри квадратӣ, 65 микрорайони шаҳри Душанбе. якхонага дар назди роҳ рӯ ба рӯи Халиф ва бозори Деҳқонда қарор дорад. хоб якҳуҷрагаи 35 квадрат метра будааст, 4 этаж, ки бо нархи дастрас 350000 сомонӣ, ки боз арзон ҳам карда мешавад. занг зарем бача азиз. открытие лестница мегӯяд, худаш доми 4 этаж дар 4 этаж. хулас чизе ки мақсад адрес гуфтем, ҳамин хели ҷода қарор дорад. ремонтам ҳамин хели ҳолат кардагиай. занг зарем бача азиз. лайкҳо рамонен, дар канали мо подписатсия кунен. чӣ молу маҳсулот боша агар роҳӣ кунен, рекламаи фасониш карда фурӯшта мегузорем. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар ватсап роҳӣ кунен, реклама карда фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариҳо менависен, фақат дар ватсап нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.